гулнора муддате аз гову шираш дилсард шуда буд, вале ҳоло худро хуштоле медонад ки аз ин роҳ даромади хонаводаашро ба даст меорад. вай мегӯяд албатта ин кори осон нест ва субҳи худ бояд аз хоб хезад, ҳамеша ба фикри нигоҳбинии говҳояш бошад. کاری من سهرمی گوه جوشیده آزوقش دادن همی سر می شود همی یک همی ماشد من خودم می جوشم در یک روز 15-20 لیتر شیر می دیم. пештар ин шир харидор надошт. дар деҳа ҳама гов доранд, аммо як лоиҳаи юсайд дар ноҳияи дурдасти Носири Хусрав 240 километри ҷануби Душанбе занонро дар ин ҷо соҳибкор кард. онҳое ки дар хона гови ширдеҳ доранд, баъди ташхиси боиторӣ ки говашон солим аст, метавонад ширашро фурӯшанд. сумора худмо истифода мебарем, ҳам рӯзғори худмода ҳам хӯроки говҳо мешавад. шир дар шароити гарми деҳот зуд вайрон мешавад. барои ҳамин занон субҳи барвақт говҳоро ҷӯшида канори роҳ чашм ба омадани харидор меистанд. ширро пас аз ҷамъоварӣ ба нуқоти қабул мебаранд ки аввал аз санҷиши лабораторӣ гузарад, пас ба бушкаҳои коркард мерезанд. агар дар таркиби шир об омехта бошад ё равғаннокиаш кам, намехаранд. таҷҳизотҳои замонаи ҳастанд ҳамақа унҷа нишон медиҳад жирност чанд фоиза, плотност чанqa, белок, вода ҳаст нест, ҳамон об ҳаст нест, ҳамон ҳамашам нишон медиҳад. агар ин талобот ба ҷавоб надиҳад, мо мегӯем ки ина мо гирифта намедиҳем. олим мирзоев сокини деҳаи фирӯзаи ноҳияи Носири Хусрав зиндагиашро дар шароити деҳот ки ҷои кор нест ба фурӯхтани шир пеш мебарад. имконият набуд ки як ҷода барем биспорем, барое ки хонада ҷамъ мекунем вай можад вай расво мешавад, вайрон мешавад. илоҷ набуд ки як ҷо барем спорем. ҳозир ки имконият аст ки мебарем якум участкада мебарем меспорем, пулша мегирем, кисада пул мешавад. шири гов аз сокинон ба 2 дирам харида мешавад. зимистон ба иллати камии хӯроки чорво нарх боло меравад. аҳолии се қишлоқ шир ҷамъоварӣ мекунем. ҳар рӯз қа 300-400 қа гов 500 литри санҷида ҷамъоварӣ мекунем. баъд ҳамон шартнома дорем бо шири бохтар. қариб 300 оила ба коргоҳи қабули шир маҳсулот медиҳанд. ҳамаи онҳо аввал омӯзиш дидаанд. ба онҳо ҳатто дастур шудааст ки ҳаққи гусоларо наҷӯшанд ва он дар пистони гов бимонад. шир дар ноҳияи Хуросон коркард шуда ба шаҳри бохтар бурда мешавад ба корхонаи коркарди маҳсулоти ширӣ. маҳсулоти коргоҳҳои шири вилояти Хатлон дар саросари Тоҷикистон фурӯхта мешавад.